ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали Далер офисиал. Ҳама каса хубен, тинҷен. Ирӯз фақат трактора комбайни техникаро навор кардем баъри шумо. беҳтарин наворш дагай, хеле навор навшид бачаҳо дар ҳамин канали мо. Тамошо кунед, зури бадай хоста. Дар ҳамин навор лайк камонем бачаҳо. Ба канал подписатсия кунен. Касе ки медорад ҳамон як дона лайк камонен, ҳамира история дамонем бачаҳо. бениҳоят ҳамин канали мо замин дазадагай. Я дастгири адушо кинен ай ҳамад рӯзем бачаҳо азиз. Технико дошта бошен равонашин рекламаш мекунем метем бачаҳо. ҳама каса эълон тамошо кунен. Ана мо мерем аз тарафи трактори комбайно бачаҳо азиз. این با زبان روسی штучный орех در مغزهای شکلات و دیگر چیزها استفاده کرده میشه. البته من دیگه علافش برای گوسفند چوبداری و دیگر موادهای خانگی من فقط تراکتور با این کنده میشه، چون که با اون اسباب لازمی که پخته کنده میشه با همه اسباب این کنده میشه. من فقط دیگه این تراکتور B28 تراکتوری که از دوره سویز ماندگی، من 38 سال استاژ کاری دارم. دولت قربان ناحیه قبودیان دهه کمراب. مرحمت من این خریداری میکنیم. باقی سلامت باشه هم خدمتان عزیز. Assalomu alaykum aka, nemi traktorcha frezer dora, plug dora, gandum dora ki delinta dora aka. O parasham dost dora khatish. Balonnoy khicham hasta yo baroy chizil mondagi. мотори мотоблоки 195 дӯстон дар шаҳри ваҳдат 2500 сомон нархшай. рақамошон ватсап доранд, рақамҳои дастиам ҳастай. марамат кунед, занг занг муроҷиат кунед. ҳамин навор дар бародарази лайкора монен лайкора чанд харид метонед. техникаи навбатӣ комбайн нива дар шаҳри исфара солаш 1992 60000 сомонӣ. ватсап доранд, рақамошон муроҷиат кунед дӯстон азиз. ҳуҷҷатош 100% мотор, 100% ремонт шагай. балонош 70% алиш намешавад, толка денги лозима мега. ватсап да муроҷиат кунед. коробкаш созай ходовой 100%. пресса меброрам. мақсад ки Россия мерем мега мефурӯшемш. просто сундар курай барои мо фурӯхтестемша мега. солаш 1992 60000 сомонӣ. دوستان عزیز، کسانی که تکنیکو دارین، شما هم کمباینو دارین، میتونید روان کنین. ما هم خیلی در همون نوارای بعد نمیمونیم. برای تماشاگران پیشون میکنیم. ان شاء الله حرکت کرده میفروشیم میتونیم. فقط مدام مراجعه در واتساپ ما. لایک و رامونی لایک و دالش تماشا کردن بگیرید. پلیتا گروب یک نیم در شش гроб 1.6 21 дона. нархи фурӯш 1700 сомон гуфтестем, бо савдо мешавад. ноҳияи ҷаволдини балхӣ, кӯчаи пивзавод, лави дайро. харидори қизиқманд бошад агар, марҳамат, бо иншоалло ки муомила дорад. техникаи навбатӣ дӯстон азиз, газели фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, солаш 2005, нархш 55000 сомонӣ. ватсап дорам барои муроҷиат кардан. механикаи дизел дар ҳолати миёна, ҳамаш созай. харидори қизиқ боша бо муомила ҳам мекунем.
همین قدر معلومات روان کردن دوستان عزیز. خلاصه مسئله کузовش پوسیدگی نیست. балонаш созай, документ дорам. Мотораш дар ҳолати кӯрияй, дизелай фақат. барои савдо кардани гов, моло, гандума, орд беҳад удобе дӯстон азиз. марҳамат кунед, бо худотон занг зад аз номи канали мо гап занед, иншоалло шуморо скидка ҳам мекунам. состояни беҳад созай. хулоса ки харидори қазиқ боша бо муомила ҳам мешавад. 55,000 мумкин ки 50,000 дам бутатон мардон азиз. бисёр ба арзон намешавад. касоне ки хоҳиши харидори камазора дорен, камазои фурӯшӣ қабул кардем соли 1983. инами состояни 65,000 сомонӣ нархаш. нав мотор кардагиай, ҳолаташ хубай. 10 дона балони нав дора, нархаш 65,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. харидори аниқ занг зана беҳуда нороҳатшон накунед. 10 дона балони навшон задагиай дӯстон азиз. боз камтар муомила дора, солаш 83 дар ноҳияи Муъминобод бо нархи 65,000 сомонӣ. ҳамин навбарои мо шумо дар маъқул ҳастед, дар мо камтар найсед бачаҳо азиз. фақат лайкҳо рамонед, лайк зиёд шава, навбар паҳн мешава, ҳамин акко мефурӯшанд. эълони навбатиро нигоҳ кунед бачаҳо азиз. манипулятор Mercedes Benz чӣ мегӯянд, кран мегӯянд, чӣ мегӯянд шумо, соли 2001 дар душанбеай 195,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. соли 2001 сол. навай 2001 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 силиндра мегӯянд. коробкаш 100%, ходовоиш 100%, 3 тонна. кузоваш 6 метр аввале. алиш мешава, квартира мега, бошагаро ки хона дар душанбе моша мега алиш мекунем. хоб, ягон намуди бортавой, Hyundai, Porter ва ғайраҳо. хулоса вариантҳоро мебинем. алиш мекунем, бо заминам боша боз иваз мешава. хулоса вариантҳоро иваз иқтидом пеш мекунем бачаҳо азиз. самосвал газ 53 соли 2006 дар ноҳияи Рӯдакӣ 45,000 сомонӣ нархаш. соли 2006 45 та мегӯям, бо муомила мекуна. ҳамин состоянияй худаш хеле вақте ки гандума рехтен, дар доронаш монден, худаш чапа мекуна. ё ки каҳ дорен, пресс дорен, чизе дорен барои мисол корбори деҳқонӣ, худаш чапа карда метавад бачаҳо азиз. 45,000 сомонӣ. ҳамон нафаре ки дар мо комментар найсем, газ 53. бародари азиз, нигоҳ кунед, соли 2006 сӯзай хулоса. зангаш бизанед, рафта харидорӣ кунед. Ленинский район дай, дар ноҳияи Рӯдакӣ. документ дора, мотораш, коробкаш, ходовоиш сӯзай. хоб, балонашам состояниш тенҷи бадай хулоса. тракторхаро тамошо кунед. трактор МТЗ 80 дар ғончи Деваштич, нархаш боша 80,000 сомонӣ ай. состояниш соз. хоб, ҳама тарафа ҳамроҳш плуг дорад. касе мехара, плугаш ба дарка дӯстон азиз. документ дорад. дар ноҳияи Деваштичи ғончи 80,000 сомонӣ. рақамош ҳамондем 927 42 55 24. ҳамин рақамҳо дар занг занед, аз номи канали мо Далер офисиал, Авто ТВ, автомобил 3 та канал дорем. равон кунед, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, агар дар ҳамон 3 канал мефурӯшем, метавонед бачаҳо азиз. ҳаракат мекунед, шумо дастгирӣ кунед. навори пешнаро тамошо кардем. бардора ҳастанд ки хоҳиш кардан Porter навор кунем, дар вақшай 55,000 сомонӣ. инами состоянияй акн нави пачка нест бачаҳо. ҳисоби ҳамин кам трешина дорад. айно бисёр вақт кор мекунад. хулоса ҳамин ҳисоб нархша 55,000. ино акн навошон 85-90,000 мо бисёртар навор мекунем бачаҳо азиз. бортавои автомобил Hyundai Porter. ҳолаташ хубай, нозадай, краскаш, радной худшай. хулоса ягон мошин задагиш нестай. хеле ремонти гизала кардагиш нестанда. балонош 70-80%, документ дора.
خب مسئله را از خودش مقدر زیاد هم نیست دوستان عزیز. کузовش кушодаки хушрой. Корбори деҳқонида бениҳоят удобнай. Мисол мегирам бизнесда. Техникаи навбатӣ гирзавои моторолер дар кушонёни бохтар 16800 сомонӣ, объёми мотораш 150. дар ҳолати беҳтаринай ҳуҷҷат документ техосмотр номер дорад. Аккумулятор навай пачкай, 3 баллонаш навай, кузоваш калон дуланай. Моторш соатворӣ кор мекунад, айҷош кнопкакати заводид мешавад. Хулоса ягон камбудӣ надорад. Сабаби фурӯхтан пул дар кораи срочна. Намеқа маълумот бачаҳо хай бо касе ки мехара худаш бо занг мезанад, муомила мекунад. Бадор азиз, ҳамин навораи мо шумо дар писанд бошад дар ҳамон комментария 5 плюса нависен. беҳтарин ҳаматон